дуруд ба шумо бинандагони гиромӣ. Инак мавсими нави чемпионати Тоҷикистон меояд дастаҳои лиги олӣ шурӯъ гардид. Дар мусобиқаи имсола 12 даста ширкат менамояд ва тибқи тақвими он то 2 ноябр идома хоҳад кард. Ба ҳамин тартиб имсол дар чемпионати Тоҷикистон аз шаҳри Душанбе дастаҳои Истиқлол ва клуби марказии варзиши артиш, Равшан аз Кӯлоб, Эсхата ва Хуҷанд аз Хуҷанд, Ҳосилот аз Фархор, Регери Тадаз аз Турсунзода, Вахш аз Бохтар, Кӯктош аз Рӯдакӣ, Паншер аз Ҷалолиддини Балхӣ, Истаравшан аз Истаравшан ва Барчӣ аз Ҳисор барои унвони чемпионӣ мубориза мебаранд. Чемпиони 12-картаи мамлакат Истиқлоли Душанбе дар даври аввал бо дастаи Истаравшани шаҳри Истаравшан вориди майдони варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ гардид. Лаҳзаҳои ин бозӣ манзури шумо мегардад. Дастаи Истиқлоли Душанбе дар ин вухӯрии нахустини худ танҳо ду легионери наве ки дошт ба майдон овард. Ин ҳам Блессинг ва ҳамчунин Де Соуза аз Бразилия буд ки дар майдон ҳузур доранд. ҳуҷумҳои пайдарпайи Истиқлол зуд шурӯъ шуданд. Бозубанди капитанӣ дар дасти Алишер Ҷалилов аст ки ҳоло мо шумо ин лаҳзаҳо мебинем. Ҳоло боз як ҳуҷуми дигари футболбозони дастаи Истиқлол, Алишер Ҷалилов ва бо зарбаи сахти худ дар дақиқаи 13 ҳисобро боз мекунад. бисёр як гузашти олӣ аз ҷониби Алишер Ҷалилов, зарбаи ниҳоят сахти ӯ ва инҷо ҳоло бибинем хеле моҳирона ин Беганович аст ки бисёр ҳам паси хубе ба ӯ дод ва аз дур зарбаш дарвозабони дастаи Истаравшан Далерҷон Баротовро дар ҳайрат гузошт ва бубинед ин голи зебо ки чӣ гуна буд. Ҳоло боз як ҳолати дигар, боз Беганович як зарба мезанад, аммо дар ҷояш аст Далерҷон Баротов ва ин тӯбро дошта мегирад. ҳуҷумҳои дастаи Истаравшан ҳам буданд. ҳоло биёед як ҳуҷуми онҳоро бо ҳам мебинем. инҷо ҳуҷуми футболбозони дастаи Истаравшан аз дур як зарбаи ниҳоят сахт буд, вале тавре мебинем зарбаи Азамат Исроилов ки легионери ӯзбекистонӣ асту дар ҳайати дастаи Истаравшан бозӣ мекунад, дарвозабон моҳирона дошта гирифт. Боз як ҳуҷуми дигари истиқлолиҳо ва боз як ҳолате буд барои маҳз Шервонӣ Мабадшоев ва зарбаи ӯ хато ба беруни майдон рафт. Истаравшан боз як бозӣ, агар ҳам ту назар кунем, бозии Истаравшан ба мо хеле писанд омад. ҳоло инҷо Сиебачо Мбеке аст ки аз Камерун голи нахустини Истаравшанро дар мавсими имсола ба ҳадаф расонид ва ҳоло гузариши хеле хуби Ҷамшед Ҳасанов, партобаш ҳам бисёр моҳирона буд. Аз байни ду муҳофизатгари дастаи Истиқлол чуноне тӯбро партофт ки танҳо гол зада мумкин буд ва онро маҳз ҳамин Сиебачо Мбеке ба нишон расонид, ҳисобро баробар кард. Истиқлол инро интизор буд ё не? Шояд Истиқлол интизор набуд, чунки боз ҳуҷумҳои дигари дастаи Истаравшан сурат гирифтанд. Рустам Ятимов ҳоло бубинед боз як ҳолати дигар инҷо буд. Акун дуюм қисм аст ва футболбозони дастаи Истиқлол як ҳолати ниҳоят муфидро истифода намебаранд. Денис Беганович охирин зарба зад. инҷо ҳоло мо шумо Чибуеке Леке Блессингро мебинем. Бозингари бисёр ҳам моҳир ин аз як дастаи ниҳоят пурқувват ба инҷо омадааст. ҳоло бубинед боз як зарбаи дигар чӣ гуна ин зарбаи зеборо инҷо як бори дигар ҳоло мебинем. ин албатта Беганович аст ки соли гузашта ҳам чунин зарбаҳои зебояшро дида будем ва қариб буд ки тӯ ворид тӯри дарвоза шавад. ва инҷо зарбаи пеналти таъин мешавад. як бори дигар мо дидем Эҳсони Панҷшанбиро зада аз пой меафзуданд ва Насру Кабиров корти зард ҳам нишон медиҳад. ин зарбае ки ҳоло зада мешавад, ин маҳз ҳамон Блессинг Элеке ҳаст ки дақиқаи 61 ӯро хеле таъриф кардем. бозингари нигериягӣ дастаи Истиқлоли Душанбе. албатта ба ӯ умед дорам ки дар бозиҳои Лиги Чемпионҳо кӯмак мерасонад. ҳоло боз як ҳуҷуми дигари хуби дастаи Истиқлол ва инҷо як голи ниҳоят зеборо Эҳсони Панҷшанбе дар дақиқаи 64 ба самар мерасонад. голи ниҳоят зебо аст. бори дигар мо ин голро мебинем ва аз ҳуҷуми бисёр барқвор ки инҷо муҳофизатгарони Истаравшан дар ҳолати ногувор буданд. муҳофизатгарон хеле пеш рафта буданд барои боз гол задан, аммо инҷо аз дасти Эҳсони Панҷшанбе як голи дигар хӯрданд. ҳоло бубинед ин голи ниҳоят зебо ва як пеналти дигар дақиқаи дуюми вақти илова шуда ва инҷо Манучер Ҷалилов ки ба майдон омад, ӯро иваз карданд.
голи худро ҳам дар ин вохӯрӣ зад. Баъди бозгаштанаш як мавсим тақрибан дар майдон набуд ва ҳоло бо ин голаш метавонад боз бо рӯҳияи баланд фаъолияти футболии худро идома диҳад. Инҷо ҳолатҳои бале Салим мо дар ин ҳоле ки ҳоло дидем дар ҳайати дастаи Истиқлол бозингар иваз шуда буд. Мо инҷо бисёр бозигаронро дидем ки нав ба майдон омадан, ивазшудагон хеле ҳам зиёд ҳам ҳастанд ва бозӣ бо ҳамин ҳисоби 3-1 ба поён расид ва Истиқлол аввалин се имтиёзашро ба даст овард.